من رауф нусратло ҳамчунин шаҳрванди Тоҷикистон аз шаҳри Леокан омӯзгор нисбати Лутфулло Наврӯбек ки сардори раёсати маорифи вилояти Бадахшони Кӯрӣ шуда кор мекард, Муҳаммад Боқиев ки ҳамчунин як авлбошем ки музан ки даромада дар ҳуҷраи кории Лутфулло Наврӯбекро рабтукӯб кардааст ки шумо дар ин азванҷ омада дар хорух чӣ кор мекунед гуфта, ин як маҳалгароӣ аст ки вай ҳамчун шаҳрванди Тоҷикистон аст. Барои мо мехоҳем ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки органҳои маъмурӣ нисбати ҳамин авлош чораҷӯӣ кунанд.